дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки аъзои комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад, рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо шукӯҳу шаҳомати беандоза таҷлил карда шуд, зеро кӯдакон ояндаи ин давлату миллат ба ҳисоб рафта, ҷиҳати таълиму тарбия ва ба камол расониндани насли ояндасози миллат тамоми имконот фароҳам мебошад. дар толори театри тамошобини Наврас бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо ташаббус ва иқдоми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиё Инвест чорабинӣ тантанавӣ баргузор гардид. барномаи рангини фарҳангӣ, озмуну мусобиқаҳои мухталиф бо иштироки қаҳрамонҳои афсонавӣ боиси болидахотирии ҳозирин гардид. нахуст бо истифода аз маҳсулоти ширкат, кӯдакону наврасон маҳсулоти қаннодӣ ва дигар хӯришҳо омода сохта аксҳои хотирмон гирифтанд. бояд тазаккур дод ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиё Инвест бо бренди Фатир маъмул буда дар бозори Тоҷикистон ҷойи намоёнро дорад. айни замон дар ин ширкат орд ва маҳсулоти ордӣ, макаронҳои босифат истеҳсол карда мешавад. ширкати Фатир таслим гирифтааст ки барои ҳавасманд кардани кормандон ва мизоҷон дар ин толори театри тамошобини Наврас барои ҳавасманд кардани кормандон ва ҳам мизоҷон бошад, барои онҳо чорабинӣ ташкил кардаем ки дар ин чорабинӣ як дусе намуди бозӣ шуда истодааст. ба ғайр аз он ба ҳар як кӯдак аз тарафи ширкати Фатир тӯҳфаҳо дода шуда истодааст. барои дар сатҳи баланд ва рангину хотирмон гузарондани чорабинии мазкур иқдоми шоиста амалӣ гардида, ҳамзамон ҳар як иштирокчӣ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонда шуданд. баробари ин аз тарафи аҳли ҳунармандони театри тамошобини Наврас барномаи рангини фарҳангӣ намоиш дода шуд. барнома саршор аз саҳнаҳои диққатҷалбкунандаи тарбиявӣ ва тандурустиву хештаншиносӣ буда ба чорабинии шаҳомати дигар замм намуд.